салом дӯстдорони риштаи муҳорибаҳои омехта. Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маросими ҷанббасти солонаи хеш доир ба ширкати тарбиятгирандагонаш дар чемпионати ҷаҳон иттилоъ дода буд. Айни ҳол варзишгарони тоҷик дар шаҳри Абу-Даби, Аморати Муттаҳидаи Араб қарор доранд. Ҳоло биёед бо масъули бахши маркетинги Федератсияи таҷмафи ҷумҳурии Тоҷикистон Комрон Комилзода, ки ӯ низ бо тими мунтахаб дар шаҳри Абу-Даби қарор дорад, оид ба ҳолати варзишгарон, тамрин ва маросими вазнсанҷӣ суҳбат намоем. Салом Комрон. Салом Шавбиддин. Чемпионати мазкур дар ҷиу-ҷитсу аренаи шаҳри Абу-Даби, Аморати Муттаҳидаи Араб баргузор гашта истодааст. Дар маҷмӯъ ҳайати мунтахаби Тоҷикистон аз чанд варзишгар иборат аст ва ҳолати онҳо чӣ гуна мебошад? Зеро якбора ҳавои худро иваз намудед. ҳолати рӯҳӣ ва ҷисмонии варзишгарони мо дар сатҳи хеле хуб қарор дорад. дар маҷмӯъ тими Тоҷикистон аз 25 нафар иборат буда 18 нафар варзишгар ба майдон меоянд. хуб, акнун мегузарем ба қисмати асосӣ. маросими вазнсанҷӣ ва фейс ту фейси варзишгарон чӣ гуна гузашт? бале, суоли шуморо фаҳмидам. вобаста ба фейс ту фейс ҳаминро гуфтанӣ ҳастам, ки яъне рӯбарӯ овардани рақибон баргузор нашуд аз сабаби пандемияи фарогир. аммо баъд аз қуръапартоӣ варзишгарон бо рақибони худ тариқи онлайн ошно шуданд. воқеан боиси хурсандӣ аст, ки дар аввалин рӯзи баргузории чемпионати ҷаҳон оид ба санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбӣ 6 варзишгари мо пирӯзӣ ба даст оварданд. Комрон, ростӣ аз чунин иттилоъ бисёр шод гаштем ва айни ҳол шумо имконият доред, ки моро бо ягон варзишгари тоҷик ҳам суҳбат намоед. мехоҳем таассуроташро оид ба ин чорабинии варзишӣ бифаҳмем. некрӯз муборак шава. чун ба мушоҳида мерасад доир нагардидани мусоҳиба, гумон мекунам аз маҳдуд будани вақташон аст. ҳолати варзишгари болаёқати тоҷик Отабек Раҷабов, ки танҳо 18 сол дорад, чӣ гуна аст? чун иттилоъ дорем, Отабек Раҷабов чанде пеш унвони устоди варзиши байналмилалиро соҳиб гардид ва таваҷҷӯҳ ба ин варзишгар хеле зиёд аст. кишвари мо дар радабандии созмони байналмилалии IMF дар зинаи 7-ум қарор дорад ва дар байни наврасон ва дар байни ҷавонон варзишгари тоҷик Отабек Раҷабов дар зинаи аввал қарор дорад ва мо бовар дорем, ки боз ҳам суруди миллии Тоҷикистон дар ин толор садо медиҳад ва парчами мо ба баландиҳо парафшон мешавад. ташаккур Комрон. ёдовар мешавем, ки суҳбати мо буд бо масъули бахши маркетинги Федератсияи таҷмаф Комрон Комилзода. бо расидани иттилоъи тоза аз чемпионати ҷаҳон шуморо дар кӯтоҳтарин фурсат ошно хоҳем кард.